футболбозони тоҷик бори дигар нишон доданд ки мо футбол бозӣ кардан метавонем ва шумо шоҳиди он ҳастем ки футболбозони мо шермардони ватан дар давлати қатар як таърих сохтанд ва як таърихи нав сохта истодаанд ва чӣ хел ки пешвои муаззами миллат гуфт дар дунё зиёда аз 65 миллион тоҷик аст ва мо тоҷикистониёне ки дар душанбе ҳузур дорем ва ҳамаи ҳамин 65 миллион боварии комил дорем ки имрӯз мунтахаби ҷумҳурии тоҷикистон мунтахаби урдунро мағлуб мекунад. ба дастаи мунтахаби тоҷикистон дар имрӯз ба муқобили урдун барори комёбӣ мехоҳам ва боварӣ дорам ки дар ин бозӣ ғалаба ба даст меорад ва ба даври нимниҳоии чемпионати Осиё мебарад. мо футболбозони равшани Кӯлоб имрӯз ба тими мунтахаби Тоҷикистон من بازیگر تیم ملی تاجیکستان بودم. این بچه‌ها را خوب میشناسم. در بازی یردن باوری دارم که غلبه کرده با پرفینال راحت میگیرم. Наша сборная Таджикистана играет без единого легионера. Все воспитанники таджикского футбола, понимаете? Вот я хочу сегодня пожелать удачи нашим ребятам. И я присоединяюсь тоже так к своим болельщикам, что мы сегодня выиграем эту игру. Должны мы обязаны выиграть. Именно показать, что в Таджикистане тоже могут играть в футбол. ва мо имрӯз бо дастаи урдун ки во мехӯрем, ман фикр дорам ки дастаи тими миллии мо шербачаҳои тоҷик метавонанд таърихи навро бинависанд ва мо ба бозии имрӯзае ки пеш омада истодааст ба даста бурбордӣ ва пирӯзӣ хоҳонем. من بهادر عثمان عضو دسته باکس جمهوری تاجیکستان ما باوری داریم که امروز اردن را در یک چهارم فینال شکست داده و پلو فینال ببریم.